ҳаштуми марда на ягон чи падарка кардан ҷоиз нестай. ҳатто олимо ба дараҷаи куфрш мебаранд. Касе падарка мекуна, бидона ва бо бикуна, ба дараҷаи куфрш мебаранд. Зеро ин ки ҳаштуми март рӯзи озодии занҳо аз ҳиҷоби шаръӣ ҳаст, яъне ки рӯзи кофир шудани занҳо аст. имрӯз ҳар касе ки як занака табрик мекуна барои ҳаштуми март ки муборак шавад рӯзи идат, маънош ҳамин аст ки муборак шавад кофир шуданат, ки ту дар ин ҳаштуми март кофир шудӣ. дар ҳаштуми март ҳиҷоби шаръиро аз сарат партофтӣ. дар ҳаштуми март ту муртадда шудӣ. дар ҳаштуми март аз ислом рӯй гардонидӣ. дар ҳаштуми март аз қонуни Аллоҳ рӯй гардонидӣ. аз ҳаштуми март ту аз як муваҳҳида будан берун шудӣ. маънош ҳамин аст ҳаштуми марта. барои ҳамин хотир дар ҳаштуми март ҳеҷ касеро на табрик бикунед ва на тӯҳфа бидиҳед ҳадия ва на ҳеҷ чизи дигар. ягон чиз суннатиен. зеро ин ки аз эҳтироми онҳо дида